паҳлавони шинохтаи кишвар Комроншоҳи УСТОПИРИЙОН барои иштироки сазовор дар мусобиқаҳои байналмилалии ҷудо тамринҳои худро дар кишвари Австрия ба роҳ мондааст. Комроншоҳи УСТОПИРИЙОНро дар пеш мусобиқаи байналмилалии Гран-При Тель-Авив интизор аст. Барои дар кадом сатҳ қарор доштани омодагии ӯ дар Австрия, ҳоло мо имкон дорем бо ӯ дар тамос шавем. Салом Комроншоҳ, феълан омодагии шумо дар кадом сатҳ қарор дорад ва барои гузарониндани машқҳои дастаҷамъона дар кишвари Австрия ба шумо кӣ кӯмак намуд? омодагии ман дар шаҳри метерсили давлати Австрия бо ҳамроҳи мураббиён боид сарлак дар инҷо қарор дорем ва мо бо дастгирии барномаи сеҷониба аз тариқи Кумитаи Миллии Олимпии, Кумитаи кор бо ҷавонон варзиш, Федератсияи дзюдои ҷумҳурии Тоҷикистон ва ҳукумати вилояти Суғд мо ба инҷо сафар баргаштем ва мо машқҳои хуб идома дода истодаем. дар ин машқҳои дастаҷамӣ 1400 нафар варзишгар омаданд аз тамоми гӯшаву канори дунё ва ҳама ба мусобиқаҳо омодагӣ хуб дида истодааст. кай ба макони баргузории мусобиқаи Гран-При Тель-Авив сафар мекунед? мо 21 январ ба шаҳри Тель-Авиви давлати Изроил мусобиқа дорем, сафар мекунем. ман рӯзи 25 баромад мекунам ва иншоаллоҳ тайёриёмо хуб аст. дар инҷо хуб заҳмат кашидем, хуб тамрин кардем, бояд ба як натиҷаи хуби варзишӣ бирасем. ба иттилои коршиносони соҳа, имконияти рохат ба бозиҳои Олимпии Токио 2020 аз миёни варзишгарони кишвар маҳз дар риштаи ҷудо бештар аст. Инро шумо чӣ гуна шарҳ медиҳед? дар пеш 10 мусобиқаи литсензионӣ мондааст. варзишгарони ҷудо бисёр имкониятҳои хуб дорем. бояд аз ин имкониятҳо хуб истифода бурда рӯйхати бозии олимпиро сазовор гардем. охирон мусобиқа ҷамъбасти пеш аз бозии олимпии мастерз аст. беҳтаринҳо касе ки дар рейтинг рӯйхати бозии олимпӣ мегирад, онро даъват мекунам барои бозии олимпӣ. дар қатар баргузор мегардад. аз 1 июн бошад эълон мекунам ки рӯйхати бозии олимпиро гирифтааст. ташаккур Комроншоҳ, ба шумо дар мусобиқаҳои интизор барори комёбӣ хоҳонем ва барномаро идома медиҳем. аз миёни тамоми варзишгарони кишвар Сомон МАХМАДБЕКОВ ки қаҳрамони ҷаҳон оид ба ҷудо миёни ҷавонон дар соли 2019 гардид, барои рохат ба бозиҳои Олимпии Токио 2020 имконияти бештар дорад. ҳоло машқҳои омодагии ин варзишгари муваффақи кишвар дар ҷопон идома доранд. гузориш дар ин бора. барои самаранок истифода намудан аз имкониятҳои хуб Сомон МАХМАДБЕКОВ тасмим гирифтааст дар ҳама мусобиқаҳои литсензионии Федератсияи байналмилалии ҷудо ширкат карда имтиёз ба даст орад. яке аз чунин мусобиқаҳо ин Гран-При Тель-Авив ба ҳисоб меравад ки иштироки МАХМАДБЕКОВ дар он дар назар аст. маҳз ба ҳамин хотир ин паҳлавони номовари кишвар машқҳои дастаҷамонаи худро бо роҳбарии мураббиёни барҷастаи ҷаҳонӣ дар кишвари ҷопон ба роҳ мондааст. тамринҳои ӯ то 20 январ идома хоҳанд кард. нахуст Somon ҳамроҳи 18 нафар ҷудочиёни Иркутски Федератсияи Россия ва 3 мураббӣ дар донишгоҳи Фукусимаи ҷопон дарси ҷудо гирифтанд. сипас аз 11 январ то 19 дар яке аз донишгоҳҳои шаҳри Токио машқҳои дастаҷамонаи хешро идома медиҳанд. бинобар иттилои дастрас гардида тамринҳо дар як рӯз 3 маротиба ба роҳ монда шуда, Somon дар ҳолати хуби ҷисмонӣ қарор дорад ва барои сайқал додани малакаю маҳорати худ талоши зиёд бурда истодааст. сипас баъди анҷоми тамринҳо Сомон МАХМАДБЕКОВ аз шаҳри Токио ба кишвари Исроил раҳсипор мешавад.